салому алейкум дӯстони азиз, саломе ки бардорон. Ин масалан бо шумо доктор Беҳрод, ҳамеша татсиятон бошад. Дӯстон ва бардорони азиз, дар ҳаққи мо дувора фаромӯш накунед, чунки ду-се рӯз пеш як ҳодисае ба мо рух дод. Худо бошад ки алҳамдулилло сиҳат саломат ҳастем ва боз ба видео гузоштан дар ютуб сар кардем ва кӯшиш мекунем ки ба беморони худ машғул шавем. Дӯстони азиз, биёед якдигарро қадрдонӣ мекунем ва дастгирӣ мекунем, барое ки умри одамизод ғанимат аст ва як кӯмак ки бародари мо шумо мекунад, ин ҳам ғанимат аст. Биёед якдигарро дастгирӣ мекунем, кӯмак мекунем барои бемориҳое ки мақсад бародарое ки бемор мешаванд, оёро дастгирӣ мекунем. Фақат лайкҳоро мегузорем. Ҳамеша татсият хунук бошед.